оё ҷоиз аст ки намози идро дар хона бихонам зеро ба сабаби вазъи саломатиам ба масҷид рафта наметавонам ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор намози идайн бар асоси саҳеҳтарин гуфтаҳои уламо бар ҳар як марди қодиру тавоно фарзи айн аст агар шумо ба сабаби вазъи саломатии худ ба он ҷо рафта натавонед ҳеҷ чизе бар шумо воҷиб нест оё ба шумо машрӯъ аст ки онро дар хона анҷом бидиҳед дар ин масъала байни фуқаҳо ихтилоф вуҷуд дорад аксарияти донишмандон бар хилофи ҳанафиён бар инанд ки ин чиз машрӯъ аст имом музанӣ азшофиӣ раҳматуллоҳи алай дар китоби мухтасарулум ҷилди ҳаш саифи д б5 нақл кардааст ки танҳогузор мусофир ғулом ва зан намози идайнро дар хонаи худ мехонад поёни сухан имом алхӯраши молики раҳматуллои алай гуфтааст намози инт бо имом аз касе фавт гардад мустаҳаб аст ки онро бихонад аммо бояд онро бо ҷамоат ё бо танҳоӣ анҷом дод дар ин масъала ду дидгоҳ вуҷуд дорад поёни сухан бо ихтисор аз китоби шарҳулхӯраши ҷилди дуаифи чр имом алмардовӣ дар китоби алинсоф гуфтааст агар аз ӯ намоз яъне намози ид фавт гардад барояш мустаҳаб аст ки қазои онро бо ҳамон тарз анҷом бидиҳад яъне ҳамон тавре ки имом он намозро мехонад поёни сухан имом ибни қудома дар китоби алмуғнӣ гуфтааст ӯ ихтиёр дорад агар бихоҳад онро бо танҳоӣ мехонад ва агар бихоҳад онро бо ҷамоат мехонад оёсадар китоби адурарулмухтор мааҳошияту ибни обиддин ҷилди ду аифи ясад ҳафтоду панҷ омадааст агар намоз бо имом фавт кардад ба танҳоӣ намоз намегузорад поёни сухан ва шайхуалислом дидгоҳи ҳанафиёнро ихтиёр кардааст ва онро шайх ибни усаймин раҳматулло алай роҷеҳ донистааст чуноне ки дар шарҳулмумтӣ ҷилди панҷ саҳифаи яксаду панҷоҳу шаш зикр шудааст дар фатовои кумитаи доимии фатво омадааст намози идайн фарзи кифоя аст агар гурӯҳе онро ба ҷой оваранд гуноҳ аз бақия соқит мегардад агар он намози идайн аз касе фавт гардад ва дуст дорад ки қазои онро анҷом бидиҳад قضای آن برای او مستحب است و آن را به همان تور ولی بدون خطبه انجام می دهد. این دیدگاه ما مالک شافی احمد نخعی و دیگر علما می باشد. اگر در این مورد سخن پیامبر صلی الله علیه و سلم از که فرموده اند هرگاه به نماز آمدید با آرامش و وقار به نماز بروید. شتاب نکنید. هر مقداری که با امام رسیدید آن مقدار را با او بخونید و بعد از سلام امام باقی مانده نمازتان را قضا از анас раиал ан ривоят шудааст ки агар намози ид бо имом аз ӯ фавт кардад хонавода ва ғуломони озодкардашудаи худро ҷамъ мекунад сипас абдулло ибни абуутба мавло ғуломи озодкардашудаи ӯ аз ҷои худ бархоста ба онҳо ду ракат намоз мехонд ва дар он ду ракат такбир мегуфт касе ки дар рӯзи ид бо намози ид ҳозир шавад дар ҳоле ки имом хутба карда истода бошад пас бояд ба хутба гӯш андозад ва баъд аз он қазои намозро бихонад то он ду манфиатро ба даст орад тавфиқ аз ҷониби алло таоло аст ва дуруди паёми аллоҳ ба паёмбарамон муҳаммад с в ва олу асҳобашон бод поёни сухан кумитаи доимӣ оид ба таҳқиқоти илмӣ ва фатводиҳи ал тао донотар аст